ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон ман зуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Миранизода. барф ва сардӣ пеш аз ҳама ба манфиати кори деҳқон аст, зеро барф ҳашароти зараррасонро нобуд намуда дарахтонро аз гулкунии барвақтӣ нигоҳ медорад. Ба соҳаи чорводорӣ ҳам таъсири манфӣ надорад агар чорводор ба қадри зарурӣ захираи хӯроки дурушту серғизоро таъмин намуда бошад. тафсилот дар гузориши навбатӣ. захираи намӣ, беҳтар гардидани сохти хок, нест гардидани ҳашароти зараррасон ва ба таъхир афтодани муҳлати гулкунии дарахтон аз ҳисоби барфу сардӣ ба амал меояд. Ба таъкиди олимон, фоидаи барф барои соҳаи кишоварзии мамлакат зиёд аст, яъне оби барф нисбат ба обрасонии маъмулӣ 4 маротиба таъсири зиёдтар дорад. вақте ки барф меборад, дар навбати аввал намӣ захира мешавад. баъдан вақте ки дар заминое ки шудгор карда шудааст, албатта алафҳои бегона ва барои зимистонгузаронӣ касалӣ ва зараррасонҳо дар қабати хок ҷойгир шуданд. Бо боридани барф дар баробари намӣ захира шудан ба касалӣ ва зараррасонҳо албатта таъсири манфӣ мерасонад ва онҳоро ба нестӣ мерасонад. мутахассисон маслиҳат медиҳанд ки боғдорон дар ин шабу рӯз бояд барфро дар атрофи дарахтон ҷамъ намоянд. барф решаи дарахтонро бо намии дуру дароз таъмин месозад. инчунин дар ин рӯзҳои сард бояд яхобмониро мувофиқи талабот иҷро намуд, зеро яхобмонӣ имконият медиҳад ки ҳашарот ва касалиҳои дар хок ва атрофи дарахтон вуҷуд дошта нобуд гарданд. рӯзҳои охир дар минтақаҳои ҷанубӣ, яъне дар вилояти хатлон, варам кардани мухчаи дарахтон мушоҳида карда шуд. албатта баъд аз боридани барф ин пешгирӣ аз варамшавии мухча ва кушодашавии мухчаҳо албатта фоида меорад. барои захира намудани барф ҷамъ намуда дар назди пояи дарахт бояд ки наздик набошад. дар масофаи ақаллан 15-20 сантиметр дуртар бояд ки барфро ҷамъ карда барои намӣ захира кардан зарур мебошад. олимон маслиҳат медиҳанд ки он ҳашарот ва касалиҳое ки дар дарахтон вуҷуд доранд, дар ҳарорати 10 дараҷа паст пурра нобуд мегарданд. ин имкон медиҳад ки дарахтон дар оянда ҳосили фаровон диҳанд. хоҷагие ки шудгори байни қаторҳо ё ки шудгори заминҳои васеъро гузаронданд бисёр манфиати калон дорад, зеро баъд аз гузарондани шудгор тамоми боришоте ки мешавад, махсусан дар заминҳои лалми пурра намӣ захира мешавад ки ин яке аз омилҳои асосии захираи намӣ барои дар давраи афзоиши зироатҳои кишоварзӣ ва боғу тогзорҳо истифода бурдани ин дарахтону зироатҳои кишоварзӣ мебошад. агар дар сурати барфпӯш будани чарогоҳҳо чорво бо хӯрока таъмин бошад, ба он сардӣ таъсир расонида наметавонад, зеро боридани барф ба соҳаи чорводорӣ муқаррарӣ аст. давраи зимистонгузаронӣ аз сабабе ки мисол метавонад ки зимистон тӯлонӣ шавад, мо бояд пешакӣ омода бошем, яъне ки захираи кофии хӯроки чорворо омода намоем ва яъне ки ба додани хӯроки иловагӣ барои чорво باید همه وقت آماده باشیم و چاروا حتما در مراسم سردی باید یک خوراک ایلاگی گیرد و این طبیعی است که یعنی که اگر قابلیت ارگانیسم سوس شود و بیماری‌های صورتی یعنی که صورت پذیر می‌گردد مبتلا بیماری می‌شود. این شب و روز از چاروداران مملکت مخصوصاً با چارودارانی که سرشمار مالی مایده خود را در چراگاه‌های زمستانه نگاه می‌دارند تقاضا کرده می‌شود که با چاروا در برابر خوراک‌های درشت خوراک‌های کنسنتراتی دهند. از روی معیار خورانیدن چاروا قابلیت تکرار استحصال کنی را بهتر نموده امکان می‌دهد که کسلی‌ها پیشگیری و نسل سالم به دست آورده شود. ما در نتیجه سفر خدمتی با چراگاه‌های نویای ولایت خاتلون مشاهده نمودیم که برای پس سر نمودن فصل زمستان در نزد کشور قره‌ها خوراک کنسنتراتی درشت نمک و آب به قدر کافی موجود میباشد. اون ذخیره‌ای که چاروداران در نزد کشورها و قره‌ها ذخیره نمودند ما باوری کامل داریم که چارو رو از فصل زمستان به تلف برآورده میگذرانند. در شرایط تغییریابی اقلیم هر چیز زیادتر ذخیره شوی نمی در خاک مساعدت به بهتر شدن صفت میوه می نماید. متخصصان توصیه می‌دهند که خوجگیداران از منبع‌های طبیعی خاصه برف ثمرناک استفاده برده برای افزون نمودن حاصل سال آینده، بهتر نمودن ترکیب خاک، فراهم آوردن شرایط خوب رشد رستنی و پیشگیری تاثیر منفی گرمشوی اقلیم زمینه گذارند. дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа ва
татбиқи барномаҳои давлатӣ лимӯпарварони тоҷик сол аз сол истеҳсоли меваҳои ситрусиро афзунтар мегардонанд, зеро иқлими диёр барои баландбардоштани маҳсулнокӣ ва пешгирии воридоту ба роҳ мондани содироти ин меваи серхаридор хеле мувофиқ аст. шарҳи бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. шароити мусоиди парвариш ва истеҳсол имкон медиҳад ки лимӯпарварони тоҷик аз ин меваи ситрусӣ ҳосили фаровону босифат ба даст оварда сол аз сол майдони кишташро васеътар гардонанд. برنامه نوی رشد ساحه باغ تاکپروری برای سالهای 25-29 قبول کرده شد که آن با نام رشد ساحه باغ تاکپروری و سیتروس پروری میباشد. یکی از میوه‌های ثمره‌ناکی اقتصادی خیلی بلند دارد و شفایی هست، هم غذایی هست، هم معرفی کننده ملت تاجیک است، هم یکی از میوه‌های صادرات کننده است. از این خاطر امروز در تاجیکستان هم گرمخانه‌های روی زمینی، نیم گرمخانه‌های روی زمینی، گرمخانه‌های خندق‌ها، اصول‌های گوناگون پرورش کرده میشد. یکی از همین مرکزهای رشد ساحه سروای منطقه باختر است. لیموی اعلی‌صفتی این منطقه نه تنها در بازارهای جمهوری بلکه در خارج مملکت نیز طلبگاری زیاد دارد. حاضر حاصل ناکی 2 مرتبه زیاد شده است. تا سالهای استقلال همه 150 سنتیمتر از یک هکتار می‌گرفتند، حاضر باشد 500 سنتیمتر تا 700 سنتیمتر از یک هکتار، یعنی 50-70 تن از یک هکتار گرفته شدند که این یک گذشتن به تکنولوژی معاصر است. майдони кишти ин гуна гармхонаҳое ки аз як ниҳолаш деҳқонон метавонанд то 150 килограмм ҳосил гиранд дар ноҳияи ҷайҳун 230 гектарро ташкил медиҳад. иқлими ноҳияи ҷайҳун барои истеҳсоли лимӯи босифат хеле мувофиқ асту сокинони ин ноҳия дар парвариши ин меваи ситрусӣ таҷрибаи беназир доранд. дар ин сардхона 10 тонна лимӯ нигаҳдорӣ мешавад ки хоҷагидорон мақсад доранд ки дар фасли тобистон пешниҳоди харидорон гардонида аз фурӯшаш манфиати хуби иқтисодӣ ба даст доранд. ҳавасмандии саҳмдорони деҳот ба васеъ намудани гармхонаҳои лимӯпарварӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия бозгӯи он аст ки аз самари меҳнат хоҷагидоронаш манфиати бештари иқтисодӣ мебинанд. در حالت گذراندن چاره‌بین‌های اگرتکنیکی در فصل زمستان در گرمخانه‌های سیتروسی پیش از همه این زمستان گذرانی است. حرارت باید از 2-8 درجه بلند نباشد، از 2-8 درجه پست نباشد. اگر ما آب مانی زمستان رو در شکل دراریشان مبارزه ضررسانه و کسلی‌ها، بورش سانیتری، حرارت معتدل نگاه داشتن رو نگاه داریم و در وقت زمستان از همه ضروری است که حرارت روزانه هم برابر حرارت بیرونه باشد. از دو طرف گرمخانه باید کشوده باشد. من در اینجا هم از این طرف در کشودگی است، هم از قفا طرف کشودگی، یعنی شمال راست باشد که حرارت بیرون و درون یخ شد که درخت شور نشود و سبزی شامل نسبزد. این وقت زمستان گذرانی خوب میشود و دوره گلکنیشون قفا میرود و در وقت بهار برای گلکنی برای آن پخته میرسد. عین زمان استحصالی لیمو در جمهوری از 12 تا 15 هزار تن را تشکیل میدهد. در صورت اجرای برنامه دولتی رشد باغ تاکپروری و سیتروس پروری امکان دارد استحصال این میوه سرخریدار به 30,000 تن رسانیده شود. самти асосии фаъолияти сокинони ноҳияи лахшро кишоварзӣ ташкил намуда имсол маҷмӯи умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар сатҳи 103,9% таъмин карда шудааст. ҳоло дар амбору таххонаҳо меваю картошка захира карда шудааст ки тадриҷан то моҳи май ва бозори истеъмолӣ пешниҳод карда мешавад. гузориш дар ин хусус. дар рӯзи ин амбор 80 метрро ташкил медиҳад ва дар ин ҷо наздики 1000 тонна картошка захира карда шуда буд. ҳоло бошад тақрибан 600 тонна картошка боқӣ мондааст. умуман дар ноҳияи лахш ҳамин гуна 27 анборе мавҷуд аст ки дар онҳо картошка барои тухмӣ ва истеъмол нигоҳ дошта мешавад. соли 2025 нисбат ба соли 2026 дар ноҳияи лахш истеҳсоли картошка наздики 1300 тонна ва меваҷот 184 тонна зиёд шудааст. ҳоло қисми зиёди маҳсулоти ғизоӣ ҳамин гуна дар шароити анбору таххонаҳо нигоҳ дошта мешавад. афзоиш асосан аз ҳисоби ба гардиши кишоварзӣ дар овардани заминҳои бекорхобида ва баланд бардоштани ҳосилхезии хок таъмин карда шудааст. аз ин ҳисоб то моҳи май меҳнаткашони ноҳияи лахш имкон доранд ки ба бозори истеъмолӣ меваҷоту сабзавот пешниҳод намоянд. ҳамин сол
با مقدار 40 تن کارتوشکا استحصال کرده بازارهای جمهوری تاجیکستان رو، بازارهای شهر دوشنبه و بازارهای ناحیه لخش رو از کارتوشکای تر و تازه تامین کردیم. من حاضر در تخانه ها با مقدار 10 تن کارتوشکا ذخیره کردم که در آینده باز از ماهای مرد برآورده با بازارهای جمهوری تاجیکستان رو تامین می‌نماییم. در سال 2025 نسبت به سال 2015 حجم عمومی استحصال محصولات کشاورزی در ناحیه لخش 330 میلیون و 916 هزار سومانی زیاد شده به 586 میلیون و 888 هزار سومانی برابر شده است. این نتیجه دستگیری‌های پیوسته حکومت کشور، استفاده امکانات‌های ایلوگی طبیعی و بلند برداشتن ثمرانوک زمین دانسته می‌شود. غنی شدن تجربه مهنتکشان به بیشتر شدن درآمد اقتصادی عائله‌ها و تامین با مواد غذایی نیاز اول مساعدت کرده است. ناحیه لخش ناحیه کشاورزی، چروداری و باغپرور می‌باشد. از آن جمله جماعت دهاتی سرخوب که اهالیش به پرورش کارتوشکا و چروداری و باغداری مشغولند. در امروزها مردم برای ذخیره دو ساله خود از قبیل سیب، کارتوشکا و ذخیره دو ساله، ارد و روغن و تمام محصولاتی که برای گذراندن روزگار موجود است در مردم ذخیره کرده شده است. 1.5 گکتار زمین کارتوشکا از آن حاصل گرفتیم 40 تن. از حساب زمین باغ 2 تن سیب گرفتیم، 20 تن کارتوشکا داریم. همین تا ماهی مرد به بازار میبریم. رسیدن به تامین امنیت غذایی یکی از 4 هدف استراتژی حکومت کشور محسوب می‌یابد. سرمشق فعالیت مهنتکشان، قرار گرفتن دستور سپارش‌های رهبر دولت و استفاده ثمرانوک زمین به بلندشوی نشاندادهای استحصالی در ناحیه لخش و در مجموع تامین فراوانی در بازار استعمالی مساعدت نموده است. نورسیح عزیزالله، رجب علی محمدعلی، لخش اخبار. در 4 соли охир дар ноҳияи Спитамен 683 иншооти гуногун таъйинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва имрӯзҳо бо мақсади истиқболи шоиста аз 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки моҳи сентябри соли равон таҷлил карда мешавад, нақшаҳои нави созандагӣ мавриди амал қарор доранд. ҳоло дар ноҳия корҳои сохтмонӣ дар бештар аз 50 иншоот идома дорад. гузориши абдуваҳоби абдусаттор. нақшаи созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Спитамен ки бунёду навсозии 635 иншооти гуногунро дар бар мегирифт, пеш аз муҳлат бар зиёд иҷро гардид. ҳамакнун кору амали ҳамагон, хоса соҳибкорон ва сокинони ноҳия ба он равона шудааст ки то моҳи сентябри соли равон боз 165 иншооти дигар бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. бо ин мақсад ҳоло дар марказ ва деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногун бо маром идома дошта, дар раванди тақвияти амалҳои созандагию бунёдкорӣ саҳми соҳибкорону аҳолӣ назаррас арзёбӣ мешавад. дар солҳои пеш таъмирталаб будани иншооти беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен мушкилоти асосии табибон ба ҳисоб мерафт ва ин ҳолат дар бештар маврид барои қабул, табобат ва ташхиси беморон таъсири манфӣ мерасонд. ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти мавҷуда тасмим гирифта шуд ки бинои шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, таваллуд, бемориҳои кӯдакона ва дигар иншооти беморхона пурра таъмиру навсозӣ карда шавад. иқтидоми мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар ва маблағгузории шарикони рушду соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ карда шуд. ҳамзамон дар ҳудуди беморхона бинои иловагии шӯъбаи бемориҳои дилу рагҳо қомат афрохтааст. برای طبیبان ناحیه اسپیتامن سال 2025 سال با برار محسوب می‌یابد، زیرا در این سال در بیمارخانه مرکزی ناحیه اسپیتامن دیگرگونی‌های کلی با وجود آمدند، از جمله از نوسازی یک چند شعبه‌ها، از جمله شعبه‌های جراحی، تولدخانه، شعبه‌های کودکانه، حجره افتکلافکنانی از تعمیر پورا برآورده شدند که این هم باشد غمخواری به واسطه حکومت کشور می باشد و شرایط فراهم برای طبیبان و شرایط فراهم برای طبابت بیماران مهیا کرده شده است. ҳудуди беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен ки бештар аз 5 гектарро ташкил медиҳад, соли гузашта бо дастгирии мақомоти маҳал дар 601 замин боғи суперинтенсивии себ бунёд гардид. дар ин ҷо ҳамзамон гулгашти замонавӣ бо фарогирии фаввора ва суҳбаткадаҳо ки асосан барои истироҳату фароғати беморон пешбинӣ шудааст, сохтмонаш идома дорад.
маврид ба таъкид аст ки азму иродаи сокинони ноҳияи Спитамен хусусан соҳибкорон дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода мешавад. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тадбирҳо баҳри иҷрои талаботи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак тақвият дода мешавад. ҳамзамон барои эҳёи расму оин ва суннату анъанаҳои мардумӣ тарғиби бештари фарҳанги либоспӯшии миллӣ чораҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. истиқлолияти комили ватан барои миллати кӯҳантарихи тоҷик ба хусус сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар самти эҳё рушд ва арҷгузорӣ ба суннатҳои аҷдодӣ аз ҷумла сариштакорӣ ва пӯшидани либоси миллӣ заминаи воқеӣ гузошт. замони пешрафти ҷаҳони муосир ва бархурди тамаддунҳо омили асосиест ки ба фарҳанги миллат бетаъсир нахоҳад буд. дар ин раванд ҳар як фарди бедордилро зарур аст ки фарҳанги чандин ҳазорсолаи аҷдодиро ҳифз ва ташаккул дода ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллат аст ва он аз аҷдодон барои мо мирос гузошта шудааст ва дар тӯли қарнҳо зебогию шинамии худро гум нанамудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олии кишвар бо эътимоди комил иброз доштанд ки занону бонувони кишвар дар масъалаи муқовимат ба бегунапарастиву хурофот ва исрофкориву зиёдаравӣ дар сафи пеши ҷомеа қарор мегиранд. нақши занон ва духтарони бонангу номуси ватанро дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа қадрдонӣ намуда саъю талоши онҳо ба хотири бунёди ояндаи ободу осудаи кишварамон боиси ифтихор арзёбӣ гардид. ҷавобан ба чунин бовариҳои пешвои муаззами миллат бонувони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо баргузории чорабиниҳо вобаста ба тарғиби либоси миллӣ ва арҷгузорӣ дар тамаддуни оламгир тадбирҳои заруриро амалӣ мегардонанд. либосҳои атрасу атласи суғдӣ, чаканҳои рангбаранги хатлонӣ, гулдузиҳои нотакрори раштзамин, инчунин куртаҳои рангбаранги бадахшонӣ ва инчунин тоқии ҷӯроби бадахшониро пеши назар меорем ва ҳар нақшнигоре ки дар амин либосҳо нақш бастааст ё таҷассум ёфтааст он маънии ба худ хосе дорад. барои мо зарур аст ки ба тақлидкорӣ роҳ надиҳем. имрӯз фаъолияти бонувон дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят зиёд гардида 600 нафар дар вазифаҳои хизматчии давлатӣ кору фаъолият намуда аз ин теъдод 90 бону дар мақоми роҳбарӣ адои вазифа менамоянд. дар заминаи дастгириҳои рӯзафзуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба занону бонувон соли 2025 ба кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 23 лоиҳа пешниҳод гардид ки аз ин 18 бону бо маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ соҳиби грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. ин иқдом бонувони вилоятро водор месозад ки саҳми арзишманди худро минбаъд низ дар тарғиби фарҳанги аҷдодӣ беҳтару хубтар гузошта бошанд. қаторае ки ба самти шаҳри Барселонаи Испания равона буд дар роҳ аз самти ҳаракат баромада дар натиҷа 37 нафар захмӣ ва ронандаи қатора ба ҳалокат расид. дар саҳрои Сахара дар қисми шимолу ғарби Алҷир ва дар минтақаи кӯҳистонии он бориши барфи ғаричашм дошт ба қайд гирифта шуд. шаҳри ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. тӯфони пурқуввати Гари ба ҷануби Италия зарба зада дар баъзе минтақаҳо ҳолатҳои фавқулода эълон гардид. дар ҷануби кишвар боришоти шадид сабаби боз ҳам шиддат гирифтани тӯфон гардидааст. аз сабаби тӯфони шадид мактабҳо ва муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар 150 минтақа фаъолият намекунанд. ин ҳолат давоми ҳафта боқӣ монда мақомот барои бехатарӣ чораҳои заруриро ба роҳ монданд. қаторае ки ба самти шаҳри Барселона равона буд дар роҳ аз самти ҳаракат баромада дар натиҷа 37 нафар захмӣ ва як кас ки ронандаи қатора буд ба ҳалокат расид. дар байни осебдидагон 5 нафар ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардоштанд. ин ҳодиса дар натиҷаи боду ҳавои номусоид ва боридани борони барзиёд ба амал омадааст. ёдовар мешавем ки ҳафтаи гузашта ҳамин гуна ҳолат дар наздикии шаҳри Барселона ба қайд гирифта шуд. дар ҳафтаи охир ин дуввумин ҳодиса дар Испания ба шумор меравад. мақомоти минтақавии Каталония ба сокинон ҳушдор дод
ки аз сабаби боду ҳавои номусоид бидуни зарурат ба сафар набароянд. арзиши тилло дар бозорҳои ҷаҳонӣ ба сатҳи рекордии нав расид. дар муомилоти биржавии Нью-Йорк нархи фьючерси тилло барои як унсия аз $4700 ҳам гузашт. таҳлилгарон афзоиши бесобиқаи нархро аз сабаби баланд кардани боҷи 10% аз тарафи ҳукумат рабт медиҳанд. ба гуфтаи коршиносон дар заминаи ноустуворӣ ва хавфҳои иқтисодӣ сармоягузорон бештар ба дороиҳои муҳофизатӣ рӯ меоранд ки дар ҷойи аввал тилло қарор дорад. ёдовар мешавем ки аз аввали сол арзиши ин металли қиматбаҳо қариб 9.5% боло рафтааст. дар соли 2025 бошад афзоиши он ба 64% расида буд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. шуморо дар нашрҳои минбаъда бо тозатарин хабару гузоришҳои рӯз ошно менамоем.